Шокади шогир видеоро ҳамирӯ сар метӣ ё не? устод ман видеоро сар додагиям ба фикрам чои кабута задагӣ сара то хӯрдесаям. Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ. Ҳама каса бардурои азиз созаен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Гӯш кинед ки дар имрӯза навор чӣ ҳастай. Ҷои кор барои занҳо сета мошин ҳастай. ВАЗ 2105 45000 рублш мега дар Россияй. ВАЗ 2115 ҳастай дар шаҳри Кӯлоб, БНВ М5 ҳастай дар шаҳри Ҳисор. Хонаҳои заминӣ ҳастай бардуро 79000 сомон ва 110000 сомон ҳар даш дар шаҳри Душанбе қариби бозори Корвонай ва як хонаи фасони дигар рӯй кардаган дар ноҳияи Хӯросон ва дигар ҷоҳо. Квартира ҳастай бардуро дар шаҳри Душанбе Бачиза чораш. Бо як тадига квартира ҳастай дар шаҳри Турсунзода ва шаҳри Ҳисор. Ва қизиқи видео ҳамияй бардурои азиз ки якомната квартира ҳастай 90000 сомон. Акин мегум дар куҷай видеоро то охиша тамошо ки мефаҳмӣ. Ва дигар чизои арзонам бардуро рӯй кардаган, фақат видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. Аз куҷо хона замин квартира дар кӯраи дар комментария бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, мисол ягон фирма, чизе ки барои фурӯхтан дорен, ягон мисол ягон чиро реклама кардан мехоҳед, тариқи WhatsApp бардуро дар мо роиш кинен, мо барои харидоро я рекламаи созаш мекунем. Мисли ҳар вақта я дона лайкира бижихен, касе дар канали мо меҳмонен, то ҳозир агар подписатсия кардагӣ набошен, дар канали ма подписатсия кунен. Хейр рӯз на рӯз хонаҳои арзона ба қаб мекунен да шерои нар. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территорияда бардуро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нарш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумо да мефаҳмонад. Компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. апашко модаро хоҳаро, як фирмара шумо да тавсия метаҳем, кор фақат барои занҳо ай, фарқиш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. Мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. Инами рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен, я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. апашко модаро хоҳаро шумо бинависен, бигӯен ки номероро ай канали Сауду ТЖ гирифтам. Бародарои азиз, илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. дӯстони азиз, мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. хонаи десян бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Чоргултепа, поёни Корвон гуфтагиай. 4 сотиқ заминда ду дархона кардагиай. бардурои азиз, кухни баня дар дурунаш будай. хонаҳо покиза ремонт кардагиай. мега овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. гирди хона маҳкам. бардурои азиз, чихеле десен. нархи хона 79000 сомон мега. 79000 сомон. касе харидори конкрет небоша, арзон мешавад. 390000 рубл мешидай, $8000. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигиред. срочна мошини фурӯшӣ БНВ М5 будай. соли баромадаш 2010. сӯзишвориш бензини холӣ. объём мотораш 4 литрай, коробка механик, 3 моҳ тонировка ва ҳуҷҷат дора. мошин ана транзитай, шотсправка дора. адрес бардуро шаҳри Ҳисорай. нарша 130000 сомон мега, арзон мешава ё ба квартира қатъиам алиш мекадай. дӯстони азиз, ҳам фурӯшӣ ҳам алишӣ 130000 сомон арзон мекуна, ба квартира ҳам алиш мекадай. пули урусӣ қатъи 670000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, номерои поёнгиш WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азизами, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Заркамар, пеши заправкаи Ориё.
бозори корвонам бардруи азиз қарибай. 4 сотиқ заминда ду дар хона кардагӣ баня дар дурунш бидай, хонаҳо ремонт дора, медрой зиндагӣ мекунӣ. О свеч ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, ошхона ва ҳоҷатхонарам доштай. Нарша бардруи азиз 110,000 сомон мега. 110,000 сомон. Касе харидори аниқ бошен арзон мешава. пули уруси қатъи ана 570,000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бародарои ҷон мегзарем ба эълони навбатӣ. И хонаи десем бардаро қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон дар Расвет шай. Лави раҳи калон аёз бо дастурат маълуме бардарои азиз ҳамин лави раҳи Қирған Душанбе. 10 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи кайлдорош кардагиай. И хонаош бардарои азиз покиза ремонт кардагиай. Чихеле десен мешава бидрои зиндагӣ кунӣ. Бо дар бари хона фундаментҳо як хонаи 5x3 кайлдор, баня, ошхона, анҷомхона, дегдонхонаш бардарои азиз фундаментош рехтагиай ҳоз бо дастурат мебинен. О свеч мега 24 соат мақсад ҳамавақт ҳастай. Нари хона бардарои азиз 135,000 сомон мега. 135,000 сомон. Касе харидори аниқ бошен арзон мешава. 700,000 рубл мешидай. Харидорои аниқ занг бизанем бардарои азиз, хона лави раҳи Қирған Душанбе дай. дӯстони азизам, и хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, деҳаи ҳаёти нав дабудай. 4 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи кайлдори калонош кардагӣ. хонаҳо ремонт дорад. чихеле десен овсвеч ҳастай ҳуҷҷатош 100%. заминаш бардарои азиз боғам доштай. мисол боғи мевагӣ доштай. гирди хона маҳкам, бассейн, ҳоҷатхонарам дора бардарои азиз. нархша 125,000 сомон мега. 125,000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. 640,000 рубл мешидай. номерои телефонаша занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, аким мегзарем ба як хонаи фасони дига. пул мешид ҳози мехаридимаш да. хонаи бардаро қарор дорад дар ноҳияи ҷолдини Балхӣ, пешина номаш Калхозободай. сентри Варашилобод дабудай ҷамоати Калелин. 7 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасон кардагӣ. ду хонаш калонай мега, ду хонаш майда. ремонти хона миёнаи ову светаш 24 соат кор мекуна. ҳуҷҷатош 100%. гирди хона бардарои азиз ду тарафаш маҳкамай. лави раҳи калон наздик будай. қариби хона да мактаб, магазин, балниса, масҷид, стадиони футбол қариб будай. ана дӯстони азиз, ҳамаша гуфтам, нархша гӯш кунед чӣ хеле арзонай. нархиш 250,000 сомон. 250,000 сомон. нархи зурне ки 1,290,000 рубл мешидай. номерои телефонаш номерои Россияшай. срочни пулаш дар кораи бардарои азиз, номерош имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирем. дӯстони азиз, аким мегзарем ба як квартираи фасони дига дар шаҳри Душанбе. гӯш кунед, бо диққат неки. квартираи бардаро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон. ду хонага якум этаж, 52 квадратни метрай. ремонти хона бардарои азиз покиза, ами ремонти зурай, ба дараҷаи олишай, ремонти замонавиай. чихеле десен ову свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. термос, спальни гарнитур қатишай. хулоса яхе чизош местода. мисол вақти дагавор, вақти фурӯхтанда. нарша бардарои азиз 270,000 сомон мега. ду хонага якум этаж, 52 квадрат. ана поёни бозори Корвон 270,000 сомон нархш бардарои азиз савдо мешава.
1 миллион 420 000 рубл мешидаҳед. харидорои аниқ занг зада маълумоти бештарро бигиред. дӯстони азиз, касе ки дар Россияен, касе ки мисол Московский областен, ина як мошини арзон мадароӣ кадан, бо диққат гӯш кинен. ВАЗ 2105 соли баромадаш 2002 судишвориш бензини холӣ, объем мотораш 0,1 литраи коробка механикае. ҳолати мошин бардурои азиз нахадуай, коробка хадавои мотораш созай. мошин бардурои азиз чихеле гуфтам нахадуай. адрес Россия, Московский област, Ступинский район, Михинкова. хай бо мисол маълумотша дар бар экран нависагим, касе харидор бошен мисол занг мезанен. нарша бардурои азиз 45 000 рубл гуфтак бугӯ. 45 000 рубл. пули тоҷикӣ қатъи 8 000 сомон мешава. номерои телефонаш номерои Россияша имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештарра бигиред. чӣ хеле гуфтум бардурои азиз, мошин нахадуай мега. дӯстони азизи мошине десен ВАЗ 2115 як хел бародаро мисол 015 шам меган. соли баромадаш 2002 сӯзишвориш газ бензин кор мекуна. газаш евро 4 объем мотораш 1.5 инжектор коробка механик. хадавоиш созай, балонош 60%, ддари пеш электропакет доштай. самбуфери JBL дора бардурои азиз, самбуферои гизала. беғарзи 4 дискаи датанаш десен бо 4 дискаи 13 простой доштай. мошин пусидаги сарапина надора, ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дигаай. адрес шаҳри Кулоб, деҳаи Давлатобод. нарша бардурои азиз 25 000 сомон мега, арзон мешава. 130 000 рубл мешидаҳед. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада мошини арзона ай шаҳри Кулоб бихаред. ячи рабаётон миёрам шероинар. аввали видео да гуфтам ку як квартира 90 000 астай. мумкин мисол бовар накардена, бисёр гуфтани саграча барои просмотрш да дуруг гуфтесай. не шероинару хам чизе боша амура бояд гап зани. и квартира десем бардуро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, райони ана Чойрук Дорон ависаге, Чойрук Дорон. мисол касе тарафи Хуҷанден медонен. як хонага якум этаж бардурои азиз, домои пешинаи хона ремонт кардагиай, домои кирпиш намудай бардурои азиз. нарша чӣ хеле гуфтам 90 000 сомон мега. 450 000 рубл мешидаи. харидорои конкретни занг зада маълумоти бештарра бигирен. номерош номерои Тоҷикистонай. дӯстони азиз, монда набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. мегзарем ба квартираи навбатӣ. лайк казади охи гап нест. и квартира десем бардуро қарор дорад дар шаҳри Сор. як хонага дар якум этаж қарор дорад, 33 квадратни метрае. домои пешина хона ремонт кардагия. соҳиби квартира гуфтагия ки ана як комната квартира 33 квадрат метров, документални 33 квадратае. ову свет дар кӯчаи берунӣ нависагия бардурои азиз. хайм сол занг зада маълумоти бештарра мегиред. нарши 150 000 сомон мега, таргават мекуна. пули русӣ қатъи 790 000 рубл мешидаҳед. харидорои конкретни занг зада маълумоти бештарра бигиред. бардурои азиз, ана видеои пешнара комментариёш аҳамият додам, не ки бисёр ай шаҳри Душанбе квартира меган бардурои азизмон. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ина квартира арзона биқапен. дар шаҳри Душанбе бардурои азиз, як хонага 5 этажа 40 квадрат, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши пости Чинтепа дае. дом бардуро навастройка, квартирара нав ремонт кардагие мега. ва бардурои азиз, ҳамаи мисол маршруткаҳо ҳами қариби мисол раҳда мегузаштиян, точкаи зурда будай. нарша 195 000 сомон мега, таргават мекуна. пули урусӣ қатъи 1 миллион 20 000 рубл мешидаи. 19 900 $. ина долларшан гуфтам шеринар. касе харидор бошен, занг зада маълумоти бештарра бигирен.
дӯстони азиз, аз шаҳри Турсузодаам ба фикрам ё квартира гуфта будем ё хонаи заминӣ гуфта будем, ба ёд надорам. Хай, ина квартираи арзона қабул кунен. Ин квартираи дестем бардур қарор дорад дар шаҳри Турсузода, номи пешинаш Регаре, касе намедона. Як хонага 3 этажа 42 квадрат 4 микрорайонш да. Домои пешина хона ремонт кардагиай. Соҳиби квартира мегӯяд ки хона дар қафои аптекаи Вита Садиқ мактаби 75 мисол наздик будай, термиз доштай, люстрош ҳам ҳастай. Нарша бардури азиз 182,000 сомон мега. пули урусӣ қати 150,000 рубл мешидай. Арзон мешава намешава бардури азиз навистагӣ нест. Конкретни харидоро занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз киҷое ки хона роӣ кардан, мисол аз киҷое ки чизе роӣ кардан ҳаракат кардан барои шуморо нархошона гуфтам, фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. Аз киҷое ки бардур хона намондам, дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Агар ягон кас мисол чизе ки барои реклама дорен, номерои ма якум комментария дава аввали видеода бардури азиз номеро ма мондагиам, метавонем ки через WhatsApp роӣ кунен, мо барои харидоро рекламаш мекунем. ва дӯстони азиз, дар имрӯза навор ана гилбаз намешава. Ай сабаби чӣ? Барои конкретни гап мезанам бардури азиз, ана дастгиритон гарени сиштагиай. Мисол ай 15-20,000 мисол просмотр мегира, 15-20,000 мисол ҳамин видеои ман просмотр мегира, неки нигоҳ кунен ки чанқар лайк ай, инами видеои пешинае. Десем бардури азиз, барои ҳамун дастгиритон гарени сиштагиай, агар дастгирӣ кунен, мисол лайкора то 2,5-3,000 кунен, дар видеоҳои оянда гилбаз мемонам. агар дастгиритон сист боша бардури азиз, инами видео чӣ хеле аста, инам хел рафтан мегира, инам хел бегилбаз. бардури азиз, то видеоҳои анда худованд ҳамаи ва шуморо нигаҳбон бошад. дар киҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дар комментария рақами 5 бинависен. раҳмат барои дастгиритон. хаяка.